инҷо бозингарони дастаҳои футболи хурди Бонки Миллии Тоҷикистон ва дастаи Динамо барои рақобат омодагӣ мегиранд. Гап сари он аст ки дар тӯли як моҳе ки дар маҷмӯаи варзишии Динамо мусобиқаи футболи хурд барои ба даст овардани ҷоми вазири корҳои дохилӣ роҳандозӣ гардид, фақат беҳтаринҳо ба финал роҳ ёфтанд. طبق سپارش رهبریت وزارت شخصا محترم وزیر گفتن که بسیارتر جوان‌هایی که دستهایی که جوانان هستند تکلیف کنید. ببینید که خودتون می‌بینید از یک سان دانشکده‌ها، دانشگاه‌ها، محله‌ها در مسابقه مذکور برای ما سه گروه تقسیم کردیم. ساختارهای دولتی، سابقه‌داران و جوانان. برای این زیاده خودتون قید کردید قریب تا 60 دسته در این مسابقه مذکور اشتراک کرد. дар асл бархӯрдҳои мазкур дар се категория бозиҳо миёни кормандони ташкилоту идораҳои давлатӣ, собиқадорон ва ҳаваскорон таҳти унвони ҷавонон ва амнияти миллӣ баҳри боз ҳам сазовор истиқбол гирифтани 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ баргузор гардид ва аз миёни беш аз 50 дастаҳои иштирокчӣ дар категорияи миёни кормандони соҳаҳои гуногун дастаи Динамо бо дастаи Бонки Миллӣ ба финал баромад. дар асл рақобатҳои мазкур ё бархӯрди Динамо ва Бонки Миллӣ таи чанд соли охир ба яке аз бозиҳои ба қавли классико дар фазои футболи ғайрикасбии кишвар табдил ёфтааст. Ин аввалин финал нест ки тимҳои мазкурро мо рӯбарӯи ҳам мебинем. ҳамеша дар рақобати ин дастаҳо ҳатто дар бозиҳои на он қадар муҳим мисли финал баргузор мегардад. аз ин рӯ ҳадсу гумонҳо ва пешгӯиҳо дар мавриди натиҷаи рақобат ҳар гуна буд. حساب 4-2 با فایده بانکی میگه. من میگم که حساب مینیمالی میشود. دو بار یک بار دو امخیل سه بار دو با فایده ما کوشش میکنیم که غالب باشیم. حساب پیروزی به دست کمانده دینامو وزارت کارهای داخلی. پیروزی 3-1. 4-2 به دست ما. حساب 5-0 فایده بانک ملی. бо ба майдон овардани ҷоми вазири корҳои дохилӣ аз ҷониби собиқ бозингари мунтахаби кишвар Ҷамшед Исмоилов дастаҳои мазкур ҳам ба майдон баромаданд ва баъдан мубориза дар як финали нобахшиданӣ оғоз гардид. дар фурсатҳои аввал бозингарони тими Бонки Миллӣ дар назди дарвозаи худ иштибоҳ намуданд ки ин хатогиро Мирсаид Камолов аз дастаи Динамо набахшид ва голи аввали рақобатро ба дарвозаи ҳариф равон намуд. дар аввал аз ҷониби бозингарони Динамо имкониятҳои зиёд буд. баъди гол дарҳол аз зарбаи кунҷӣ як фурсати олиҷаноб омад, вале топ ба тири дарвоза бархӯрд. як гузариши зебои дигар аз ҷониби Бахти Ҷамолзода сабур буд, аммо мутаассифона ин фурсат ҳам бидуни гол хотима ёфт. баъд аз даст рафтани фурсати пайҳами бачаҳои Динамо, бозингарони Бонки Миллӣ ҳамагӣ як имконияти хуб ба вуҷуд оварданд ва Беҳрӯз Абдуалимов онро ба гол табдил дод. ҳисоби 1-1 боз ҳам шаҳомати рақобатро дигар кард. ҳар ду дастаҳо имкониятҳои беҳтарини голзаниро ба вуҷуд меоварданд, вале тӯб ба дарвоза ворид намешуд. дар қисми дуюми рақобат воқеан суръати бозӣ боз ҳам шадидтар гардид. бозингарони Динамо дар дақиқаҳои аввал ба имкониятҳои хуб рӯбарӯ мешуданд, вале девори дифоъии дастаи Бонки Миллӣ воқеан шикастнопазир буд. аммо дар як фурсати хеле ҷолиб ки бозингарони Динамо ба дарвозаи ҳариф наздик шуданд, Идрис Иброҳимов тавонист бо як зарбаи зебо дарвозаи дастаи бонкдоронро рахна кунад ва ҳисобро 2-1 намуда дастаи Динаморо дар ҳисоба пеш барорад. рақобати шадиду нобахшиданӣ айнан баъди ҳамин гол шурӯъ шуд. бозингарони Бонки Миллӣ тамоми нерӯи худро сарф мекарданд то ҳисоби рақобатро ҳадди аққал баробар созанд. барои наҷот аз вартаи нокомӣ боз ҳам Беҳрӯз Абдуалимов остин барзад. ӯ дар як фурсати хеле хуб бо як зарбаи қавӣ тавонист ҳисобро баробар намояд ва садои мухлисони толорро боз ҳам баландтар кунад. хулас кор ба силсилаи зарбаҳои пеналти рафт.
дар силсила зарбаҳои мазкур бозингарони тими динамо ду маротиба ба иштибоҳ роҳ доданд. футболбозони бонки миллӣ бошанд, зарбаҳои худро бо гол табдил доданд ва дар ҳамин лаҳзаҳои эҳсосӣ аз ҷониби мухлисе чун ваъда дода шуд ки агар дарвозабони динамо як зарбаи пеналтиро баргардонад, маблағи 2000 сомонӣ тӯҳфа мегирад. Аммо бозингари бонки миллӣ алорағми ваъдаҳои мухлисон тӯбро бехато зад ва бо ҳамин ва бо ҳисоби умумӣ 4-2 пирӯзии тими худро таъмин сохт. чуноне ки ҳамагон шоҳид будем, дастаи динамо бо дастаи бонки миллӣ дар финал як бозии хеле хубе шуд ки ногуфта намонад ки дар дастаи бонки миллӣ футболбозони хеле пуртаҷриба аз ҷумла манёк, султон, холид футболистое ҳастанд ки дар лигаҳои прои мамлакат бозӣ мекард ва дастаи динамо ҳам ба инҳо нигоҳ накарда як бозии хеле хубе нишон дод. Мо бо ҳисоби 2-1 пирӯзӣ карда истода будем. Дар лаҳзаи охирон ин футбол аст, 2-2 шуд ва бо задани зарбаҳои пеналти мо афсӯс ки мағлуб шудем. бозии шадиди дигар миёни собиқадорон буд. ин рақобатро воқеан мухлисон бесаброна интизор буданд. дилшод восиёв ҷоми мусобиқаро ба майдон баровард. ва дар қатори ӯ ана ҳамин гуна чеҳраҳо ба майдон баромаданд. раҳматулло фузайлов, алиёр ашурмаҳмадов, ҷамшед исмоилов, хуршед маҳмудов ва чеҳраҳои дигари таърихи тидои футболи тоҷик. ин рақобати собиқадорон миёни динамо ва вавилон буд. ду дастае ки воқеан дар чанд соли охир ба қавли мардуми маҳал гапзани футболи хурди ғайрикасбӣ ҳастанд. бо оғоз шудани рақобат воқеан бозингарони динамо ки саропо аз футболбозон ва футзалбозони собиқ пор буд, имкониятҳои бештар ба вуҷуд оварданд. ҳарчанд дар 10 дақиқаи аввал гол ба самар нарасид, вале аз суръати баланди рақобат мухлисон беголиро эҳсос намекарданд. дар ниҳоят таҷриба баландӣ кард ва ҷамшед исмоилов дар дақиқаи 10 голи аввалро ба ҳадаф расонид. қисмати аввалро бигӯем пурра дар ихтиёри бозингарони динамо буд, иштибоҳ нахоҳад шуд. дар охири қисмати аввал боз ҳам барои футболбозони динамо имконияти хуби голзанӣ пайдо шуд. чунин имкониятҳо барои ҷамшед исмоилов чун об дар даҳон аст ки бояд фурӯ барӣ. ҳамин тавр ҷамшед дубл карду қисми аввал бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи футболи динамо хотима ёфт. мусаллам аст ки дастаи ба дарвозаи худ 2 гол сар дода дар қисми дуюм бо нақшаи дигар ба майдон мебарояд. агар қаҳрамони асосӣ дар қисми якум ҷамшед исмоилов буд, пас ин унвонро дар қисми дуюм ситораи собиқи дигари футболи тоҷик хуршед маҳмудов аз тими вавилон бар зимма гирифт. ин ҳам дар ҳоле ба вуҷуд омад ки дар як нофаҳмоӣ миёни футболбозон довари рақобат аз ҷайби худ 2 корти сурх баровард ва 2 бозингари муҳими ҳарду дастаро аз майдон рон. маҳз баъди ҳамин воқеа хуршед маҳмудов дар дақиқаи 33 дидор ба задани голи аввал даст ёфт. ҳамин тавр ба истилоҳ авраи рақобат дигар шуд. бозингарони динамо аз фишори баланди зардпӯшони вавилон бар дифоъ нишастанд, вале ин дифоънишинӣ ба дардашон нахӯрд. аз имконияти дигар хуршед маҳмудов ба задани голи дуюм даст ёфт. ана акнун шумо тасаввур кунед ки давоми бархурд чӣ гуна бояд сурат мегирифт. рақобати шадид, иштибоҳ бояд набошад, ҳамлаҳои пайҳам, фарёди уфиғони мухлисон. дақиқаҳо нафас ба нафас хотима меёфтанд ва охирин дақиқаи бозӣ ҳам чиро ба куллӣ тағйир дод. замоне ки алишер аламзода хеле моҳирона ба даст тӯбро вориди дарвозаи вавилон карду доварон онро гол эътироф карданд. марҳамат, як маротибаи дигар шумо бинандаи азиз қазоват кунед, гол бо даст буд ё не. бозингарони вавилон аз ин қарор ҳайрону футболбозони динамо аз голи задаи алишер аламзода шодмон. бо ҳамин бозии ҷолиб мусобиқа ба фоидаи дастаи динамо хотима ёфт. баъди бозӣ дар нисбати нофаҳмоӣ, кортҳои сурх, голҳо ва фурсатҳо андешаҳои ҳарду гуногун буд. ҳама медонанд ки 5 карр чемпион ҳамин мусобиқа аст. мо охирон сол ғалаба кардем, кубока ба даст овардем. ҳай дастаи хуб аст. ҳамон кӯшиш кардем ки ғалаба кунем. яке ғалаба дар дасти мо буд, ғалаба кардем. рақобат беҳад тезу тунд. ҳар ду даста тайёрӣ
нағз дидиян хаяк ин футбола як кас хафа меша як кас изо меша нека кун ҳама гап дасти доваро бай бозӣ беҳад нағз буд мо хурсанд шудем ниҳоят шавқовар буд фарқ қариб ки дар охири қисми дуюм маълум шуд ки кадом даста бартарӣ дорад бозингарон ниҳоят хуб бозӣ карданд рӯси қадигим азарт буд ҳамин дар ҳама будан барои ҳамин бисёр бозиҳои хуб гузашт умуман ҳамин ҳар се бозие ки финали дидед чашми қадом кардем чихел ба сатҳи ҳамин бозие ки то дақиқаи охирин мубориза буд барои беҳтаринҳо ғолиб баромаданд баъдан барои ба даст овардани унвони чемпионӣ ва тай кардани як роҳи мушкил дастаҳо ва беҳтаринҳои мусобиқа аз ҷониби кумитаи тадорикот ба ҷоизаҳо сарфароз гардонида шуданд. рақобати аз ҳама асосӣ дар марҳилаи бозиҳои ҷоми вазири корҳои дохилӣ миёни тимҳои ҳаваскор дастаи кумитаи андоз ва қолинҳои пила. ин рақобате буд ки мухлисони зиёдро ба ҳам овард. дар асл бархурди мазкур фурсатҳои ҷолибу ҷаззобро дар бар мегирифт. барои ифтитоҳи рақобат ҷоми финали мазкурро легендаи футболи тоҷик Фатҳулло Фатҳуллоев ба майдон овард. бозӣ аз аввал аллакай суръати баланд касб кард. дар 10 дақиқаи аввал воқеан фурсатҳои ҷолиб зиёд буд, аммо мухлисон шоҳиди гол нашуданд. ҳамагӣ баъди 10 дақиқа сар шуд. Султон Мирзоев, бозингари дастаи кумитаи андоз, аз фурсати ба миён овардаи ҳамдастагонаш ба хубӣ истифода бурд ва голи аввали рақобатро ба ҳадаф расонид. ин гол бозингарони қолинҳоро ба қавле ба ғазаб овард. ҳамагӣ баъди 4 дақиқа бо голи Муҳаммад Хунавода ҷавоб гардонид. суръати рақобат рафт авҷ мегирифт. бозингарони кумитаи андоз тамоми нерӯи худро сарф мекарданд то қисми аввали дидорро бо ҳамин ҳисоб хотима диҳанд. барои онҳо дар дақиқаи 16 имконияти хуб ба вуҷуд омад ва аз он самаранок истифода бурда голи дуюми худро ба ҳадаф расониданд. дар дақиқаҳои боқимонда дигар гол ба ҳадаф нарасид, вале мухлисон муборизаи ҳақиқиро тамошо карданд. қисмати дуюми бозӣ мухлисонро нагузошт то ягон лаҳза хомӯш бошанд. голҳои пайҳам ба дарвоза медиданд ва ин рақобатро ба яке аз бозиҳои серголи финали имрӯза табдил дод. дар дақиқаи дуюми бозӣ воқеан бозингарони кумитаи андоз ки дар арсаи футболи ғайрикасбии кишвар пуртаҷрибатарин ба ҳисоб мераванд, гӯё барои ҳарифони худ мастер-класси голзанӣ нишон медоданд. сараввал як бозигузории оҷили Оятулло Сафаров аз қолинҳои пила истифода бурду ҳисобро баробар кард ва баъдан ду голи дигар ба дарвозаашон сар доданд. Зубайдуллозода Баҳром аз кумитаи андоз голи сеюми тимашро ба ҳадаф расонид ва дастаашро ба пеш баровард ва дар охир ба голи ғалабаовари ӯ Мансур Эргашов як голи дигар илова кард. ҳамин тавр дастаи кумитаи андоз дар охир соҳиби ҷоми вазири корҳои дохилӣ гардид. با همین کمان در گام دیگه رقابت کردم. یک بار در مرحله گروهی رقابت کردیم، شکست خوردیم، در فینال غلبه کردیم. بازی ناز بودم، مربیان بسیار سهم شدن و خیلی بازی همین است که این فوتبال یگانه چیزی است که همین در مسابقه می‌بینید که کدام سرده مهارت وای دارد. بهت منتدار مودم. تشکر زیاد برای ҳама ҳамин гузаронагони ҳамин мусобиқа. тамоми футзалистон метавонистанд ки дар ин мусобиқа иштирок кунанд. футзалистони беҳтарин ҳам аз ин даста ҷамъ шудагӣ буданд, ҳам аз ин даста. аз ҳамин сабаб барои ҳамин ин бозӣ яке аз бозии ҳалшавандаву беҳтарини ҳамин мусобиқа ба ҳисоб мерафт. ҳамагон шоҳид будем ки дастаи кумитаи андоз бо ҳисоби 4-2 пирӯзӣ ба даст овард ва соҳиби ҷоми вазири корҳои дохилӣ дар соли 2026 дар байни ҷавонон гашт. баъдан боз ҳам намояндагони вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, собиқадорони футболи меҳан ва ғолибони мусобиқа ҷоизаҳоро тақдим намуданд. дар ин баробар ба беҳтаринҳои мусобиқа низ ҷоизаҳои инфиродӣ супорида шуд.
хулас барои рушд додани футбол дар кишвар мусобиқаҳои сатҳи баланде ба монанди ҷумъи вазири корҳои дохилӣ имкон медиҳад ки дар ин самт қадамҳо боз ҳам устувор гузошта шаванд. ба ҳам овардани кормандони корхонаву ташкилотҳои давлатӣ, собиқадорони футбол ва ҳаваскорон ин идеяи беҳтарин барои баргузории як мусобиқаи ҷолибу диданӣ буд. умедворим аз ҳамин гуна мусобиқаҳо оғози як роҳи бузурги муваффақият дар ҷодаи футболи кишвар хоҳад буд. баъди бозӣ аз ҷониби намояндагони вазорати корҳои дохилӣ ба дастаи Бонки Миллии Тоҷикистон ҷоми чемпионӣ тақдим карда шуд. дар ин баробар беҳтарин бозингар низ аз ҷониби ташкилкунандагони мусобиқа қадрдонӣ шуданд ва маросими супоридани ҷоизаҳо ҳам дар сатҳи хоса баргузор гардид.